салом дӯстони азиз, иншолло хубен. Мо ҳам алҳамдулилло созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. кадоме ки нав обуна шудаед дар канали мо, шумо ҳам ҳама каса хуш омаден. раҳмат ки мара дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед ва канали мара интихоб карден. духтарои хушрӯи ман, навора хонаи чам сар мешавад. иҷада видеоро озвучка кардам барое ки кӯдако даводав доштанд. рафтем хонаи чамда дастархон партофтем қадия пом. имрӯз маъракаи калон нестай, рӯзи очамшон омаданем хе дастархонак партофтем барои хидмон. иҷада боша духтаро пояндозай чорчалай и сумура апай диюмгим мехост ки чорчалак на, ма гуфтам чорчала накам, барои я тамон мечинем я тамон намечинем. хай чихалай айда гуфтам да очам буте ягон камбуду шабуд мекунад, зеро оно ҳар рӯз меҳмон меояд. ана мехай духтаро иҷада пояндозакой ма шумода навор кардам. аллои меҳрубон ҳама ҳактона ба хонаи муборакш расона. худо шумоам бирен хонаи худоро зиёрат кунем, биёен. духтарои хушрӯи ма, чаҷони ма соқ саломат омад. духтарои хушрӯи ма имрӯз шумода боз интернет магазин тавсия метим ки ин интернет магазин толика сатр дорад. духтаро сатр, шарф, ҳамаи чизҳои туркӣ дорад. бениҳоят хушрӯанд, нархошонам даст расай. шумо метавонед ки анами рақамҳои болои экранда бинависонед. хоҳарҷони ма ба ҳамаи ҷора ба шуморо рӯӣ мекунад. иншолло ки бо пага борои навшон, бо моделакҳои фасони бачаон мераса. силкаи ватсапшона, ҳамаи силкаи ютубшона мемонам. ютубшонда будроен, подписатсия кунед, силкаи ватсапшонда будроен. бахтона анам хали сатракҳои арзон, сифати хуб харидорӣ кунед азизони дилам. касере ки тавсиятон метиҳем, духтарои хубанд, қадшон кор кардан осонаи духтаро. заказ кунед, муомилаи нағз доранд. бо айнои ма гап занед, шуморо скидка мекунанд. духтаро нигоҳ кунед чихел шарфакҳои лапша, ҳама намуди сатру ҳиҷоб немхали хушрӯа кандиден. духтаро бовар кунед, харидорӣ кунед, пушаймон намешед. беҳад нархаш арзона ки даст расад. магазини София Шоби хоҳараки ма танҳо сатр дора, шарф дора, румол дора. духтаро метавонен ки заказ кунем ба боварӣ, хоҳари бовари нокай. нигоҳ кунед чихел двойка, тройка, шарфҳои новинко, сатрои новинко ҳама намудша доранд. духтаро бо чихеле ки гуфтам пага борои навшонаи Турция мераса. шумо будроен группаи ватсапшонда бо чиз борои беҳтару хушрӯтара дар уҷа шумо дида метавонед. духтарои хушрӯи ма, ютуба силкаша дар комментария закрепид мекунам. ҳама каса медроем хоҳараки мара дастгирӣ мекунем, подписатсия мекунем. касе ки ай канали ма меравад дар комментария менависад ки ай канали Мадина Таҷичка, бениҳоят хурсанд мешам. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам ки кадомира рекомендатсия кунам медроен дастгириш мекунед. бовар кунед худованд аз шумо розӣ боша. беҳтаринои маи шумо медроем хоҳаракам дастгирӣ мекунем ки ба як рӯзи умед канал кушодагие ки каналаш пеш барава ва пешрафта шава. барои ҳам қадар медроем подписатсия мекунем, группаи ватсапшонда медроем ва ба хидмона ана михали сатракҳои аҷоибота харидорӣ мекунем. духтаро ба ҳамаи ҷора доставка доранд. касе ки канали ма меравад салом расонед, бениҳоят хурсанд мешам азизони дилам. духтаро иҷада аллакай мо очамажда дорем. мошин рафтагиай ба саршона, мо дар хона ждат кардестем. хеш мода навор кардам. худованд и хурсандиро да ҳамаи шумо ҳам насиб гардона. ҳамаи мо шуморо ҳам ба хонаи муборакш расона. аллои меҳрубон. намехали чиза кардам, навор кардам шумода. пагаш амирӯза пагаш боша маъракаи калони баъд доранд. иҷада боша намхадеги калон да апам хомшурбо дохтай шумода бо камтар навор кардам. чихеле ки гуфтам маъракаи калонушда ман намерам, нарафтам, барое ки мара мазамам набуд. баъд шавҳарам дар кор буд. шавҳарам гуфт хайна ин рӯзаш рафтем шиштем чӣ кардем, ака пагаш намерем, ма кор даем. гуфтам майли, мара хидматоқат намемонам, барое ки беҳад одам бисёр меояд. мардако амакиём, бачаҳои амаким амихе хай чихеле одамай ҳаҷбия ҳар рӯз меҳмонай. хулас ки ина омаданаш иҷада боша чорчала
чӣ хеле ки гуфтам, ман гуфтам Сумора чорчала накарда, дасти очам буд, ягон кам буд якша буд кина. Ана мехай зӯн дилам, бениҳоят хирсандем, очамам бениҳоят хирсандай, беҳад варкне нақл мекуна як аҷоибай, меговра ба чишмат бибинӣ бо дига хелай. Ами одам мерафтай меомадай, очаи ма худаш хушрӯвай, бо хали нуронии бад шидагиайда, беҳад ба худо. Дахтарои хушрӯи ман чӣ хеле ки мебинен ҷамо очамшона пешвоз гирифтаистем. Бовар куне беҳад хирсандам, чӣ гуфтан ман намедонам. Кадоме ки имконият дора бирава, бовар куне беҳтаринай ба худо. Ана мехай аз зӯн дилам, ҷада боша момам дуо додан. Намехай ҷада очаи калонам, очаму момам иштагиян. Намехел ҷада бошам хай хомшурбоак бардоштам. Ҳама хурдам, ба ма охиронда хурдум, май хирсандира бардоштам, бо шумода навор кардам. Бо як кас навистай ки чи эҷа Тоҷикистон нестай ки пасуда бушӯи чи ба намерай маъракаи очада. Маъракаи очамда барое ки одам бисёр меоя. Иҷа ки хидмон ба хидмон будем, ҳамхай рафтам хушрӯак шиштем, шавҳармам рафт, ҳама каса шитем. Ака маъракаи калонушда мисол бачаҳои амакӣ меоян, мисол ҷурой дадам меоян, хеш табор меоян. Барои он қадар шавҳарам ки дар кор будан, ман намерам, мара намемона бе худаш рафтан. Ана мехай аз зӯн дилам, ҷада боша очаҷон, ман шумода навор кардам. Худованд ангами очаи ма ҳоҷиби бишавен. Ҷада боша духтарои хушрӯи ман, инам хали чойники бениҳоят хушрӯ овардай, оби замзам дохтам, ман шумода дарав навор кардам. Духтарои хушрӯи ман, иҷада мо ай хонаи очам омадем. Очам ай хонаи худо, дам хали чизака овардай, ман хостам шумода навор кунам. Ҷада ҷойнамози беҳад хавси хушрӯ барои шавҳарам, ҷойнамози калони хушрӯ. Бачам, ҷада якта китоб. Ям барои шавҳарам. Не тоқичарам барои шавҳарам. Анаи боша ҷойнамози Ёсаминҷон. Май даҳаки хушрӯ. Намхали ҷада боша бо аз нишон метам. Якта сатрча барои Ёсаминҷона. Беҳад хушрӯак. И боша духтарои хушрӯи ман, хали гирон мешава. Ҳозир мода соат 10 шавай. Беҳад дер шудагиа, гирон намекунам. Хай ягон вақти дига нишон медам. Беҳад хушрӯай. ҷада боша духтарои хушрӯи ман, оби замзам. Ҷада хай румолчара ба Ёсаминҷона гирифтаира. Ҷада боша бо ба Ёсаминҷона инам хали сумкача гирифтай. Ба ҳамаи кӯдакҳомона гирифтай. Дута тасбеҳ, якта ба худма, якта ба шавҳарма. Четрам. Ина ёра ба Ёсаминҷона. Дидаин чӣ хел хушрӯан. Ҳозир духтаро чиай? Свет торикай. Шояд хушрӯгӣ ё наёмадестай. Бениҳоят хушрӯакан. Аҷоибан ҳамаш. Иша ишда хушрӯа, иша ишда, ина иш барои ма, барои Ёсаминҷон. Ана ё боша барои Ёсаминҷон. Сепичкако. Ина ишам барои Ёсамин. Қаламо барои ма.
ин барои шавҳарам. ин чизора дар торикӣ хушрӯкишон можуд наомадест ина. Диден чӣ қадр хушрӯяд духтаро. Бениҳоят хушрӯякан. Брелокай барои мошин. И духӣ. Иам духӣ. Ана мехоҳед духтаро. Инро бинед чӣ қадр хушрӯ. Ҳамаш хушрӯан. Худованд ҳамаи шуморам ба хонаи муборакш бирасона. Ина. Якора бинед охӣ. Бениҳоят хушрӯан духтаро. Духтарҷон, ана боша киртаи ман. Momam omadat. Бача ки торик кардести бача. Хай momam omadat я докнен. Ина духтаро, ин киртаи ман. Бениҳоят мадам маъқул шид, беҳад хушрӯак. Аҷоиб духтаро. Олиха ягон бор мепӯшам, баъд аз шумо нишон медам. Хай духтарҳои хушмалак. Ман шумо беяд дӯст надорам. Момам хона худо омадад. Докне лайкамон лайкашмонем подписаться кунед. Нав видеои моро тамошо кунед. Намирам куҷоша гап ёд метамина. Алан хали духтаро. ҷанаворро ба охир мерасонам. Аллоҳи меҳрибон нигаҳбон то видеоҳои оянда.